ҷудокори фаронсавӣ Ҷулиан Брулар ба Тоҷикистон омад. Ӯ сафири Федератсияи байналмилалии ҷудо буда, ҳадаф дорад ба 197 кишвари ҷаҳон сафар кунад. Тоҷикистон 26-умин давлате ба ҳисоб меравад, ки Ҷулиан аз он дидан мекунад. Бартарии сафарҳояш дар он аст, ки дар меҳмонхонаҳо неё бо варзишгарон миёни омма истиқомат мекунад. Дар кишвари мо ӯ ҳамроҳ бо аъзоёни клуби ҷудои Ҳоҷи Шариф зиндагӣ кард. Бо варзишгарони ин толор давоми 2 ҳафта тамрин намуд. Ба кӯдакону наврасон дарси ҷудо дод. It's part of the project. It's something very important because мақсади ман ошно шудан бо ҷудокорони тамоми ҷаҳон ва муаррифӣ кардани онҳо ба дигарон аст. ҷудо муттаҳидкунанда ва муаррифкунанда аст. ман бо як ҷудогиву камарбанд сайри ҷаҳон мекунам. бо мардуми тоҷик ошно шудам. хеле самимӣ ва меҳмоннавозанд. ба шаҳри хуҷанд рафтам. бо оилаи устопирёнҳо шинос шудам, ки сулолаи ҷудоанд. яъне хушҳолам, ки хурду бузург дӯстдори ҷудоанд. воқеан варзиш муаррифкунанда аст. аз Ҷулиан пурсон шудем дар бораи Тоҷикистон чӣ гуна огаҳӣ ёфт. ҷавобаш чунин буд: ман бо варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ вохӯрдам. тоҷикистон бароям аҷиб буд. дар бисёр чорабиниҳо номи Тоҷикистонро мешунавидам. мехостам дар сайри худ ҳатман аз ин ҷо дидан кунам, вале тасаввуроти аксарият дар бораи Тоҷикистон дигар чиз аст. омадам Тоҷикистонро тамоман аз дигар ҷониб барои худ кашф кардам. кишвари зебо, ободу осуда, кӯҳҳои сарбафалак кашида, мардуми меҳмоннавозу варзишгарони болаёқат. But also there is not only the sport that is very interesting, there is all the history with the Silk Roads and stuff. Ҷулиан Брулар узви мунтахаби ҷудои Фаронса буд. Дар ҳайати дастаи олимпии ин кишвар фаъолият кардааст. зимни сафари худ ба кӯдакону наврасон ҷудо меомӯзад. аз таҷрибаи худ мегӯяд ва дар иваз меҳмондорӣ мегирад. So I've been there also and I've been teaching there. It was really nice. ман аз рафти тамринҳои дастпарварони клуби Ҳоҷи Шариф дидан кардам. машғулиятҳо ин ҷо хеле хуб ба роҳ монда шуданд. мураббии кордону корозмода ва серталаб ба бачаҳо дарс медиҳад. ба толорҳои шаҳри Хуҷанд ва Парвиз Собиров ҳам рафтам. Тоҷикистон дорои варзишгарони асил аст. боварӣ дорам, ки ояндаи наздик аз миёни инҳо ҷоизадорони олимпӣ пайдо мешавад. сафари 2-ҳафтаинаи Ҷулиан Брулар дар Тоҷикистон ба анҷом расид. ин навбат нуқтаи ӯ кишвари Непал аст.